салом, як хабар. Расонаҳои афғонистонӣ менависанд, ки мақомдорони Толибон дар як дидор бо ҳайати Тоҷикистон дар Кобул аз онҳо хостанд душанбеи расмӣ ҳукумати ин гурӯҳи ҳоким дар Афғонистонро шиносад. Толибон ҳамчунин хостори он шуданд, ки Тоҷикистон сафорати Афғонистон дар Душанберо ба намояндаи Толибон вогузор намояд. ҳайати Тоҷикистон, ки ба навиштаи расонаҳои Афғонистон иборат аз 14 нафар мақомҳои амнияти, истихборотӣ ва дипломатӣ мебошад, рӯзи 15 ноябр барои мулоқот бо Толибон ба Кобул ворид шуд. ҳайат бо раиси вазирон, вазири дифоъ, вазири корҳои хориҷӣ, раиси ситоди артиш, вазири сарҳадот ва вазири истихборотии ҳукумати Толибон мулоқот кардааст. ҳайати Тоҷикистон то ҳол ба ин дархостҳои Толибон вокуниши расмӣ накардааст. аз Зедмобайл миллионро гирборди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст.